салом дӯстон, фифа ҳамасола ба футболбози беҳтарин ҷоизаи The Best-ро медиҳад. Он аз соли 1991 тақдим мешавад, вале ба як ҷоизаи бузург табдил наёфт. Соли 2010 фифа ҳаққи супурдани туби тиллоро ба даст овард. Ин кор то соли 2016 давом ёфт. Аммо баъд аз ин сол, вақте ки Ҷанни Инфантино президенти фифа гардид, боз анъанаи супурдани ин ҷоизаро алоҳида аз тарафи фифа ва ҷудо аз France Football ҷорӣ намуд. Соли асосӣ он буд ки беҳтарин футболбоз аз рӯи фарзия ин ниҳоди футболӣ кӣ хоҳад шуд? Имрӯз мо ба ин посух медиҳем. Дӯстон, футбол давом дорад ва Премер-лигаи Англия дар ҷӯшу хуруш аст. Брайтон дар майдони худ Челси дар криз қарор доштаро қабул мекунад. Антонио Конте кӯшиш мекунад дар майдони Лестер ба мухлисони Тоттенхем 3 хол тӯҳфа намояд. Манчестер Юнайтед бо Криштиано Роналдо ба Брентфорд мераванд. Оё Криро баъди ҷароҳат метавонад гол занад? Тамошои бозиёро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё. Вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. барои ҷоизаи фифа номзадони асосӣ Месси, Салоҳ ва Левандовски буданд. Бисёриё туби тилло ва сазовор будани Мессиро зери суол бурданд. Аксарият ишора мекарданд ки арзандатарин нафар барои туби тилло ҳамлагари полшагӣ буд, вале овоздиҳи Леоро пешсаф кард. Дар роздиҳи фифа, ки албатта аз маҷаллаи France Football фарқ дорад, ҳуҷумкунандаи мунтахаби Полша ва дастаи Бавария Роберт Левандовски тавонист нафари якум шавад. Ӯ Салоҳ ва Мессиро гузашта соли дуввум паёпай ин ҷоизаро моли худ кард. Хотиррасон мекунем ки соли 2020 Роберт ҷоизадори The Best шуд. Акнун ӯ ва мухлисонаш метавонанд андаке ором шаванд. Бо ин ҷоиза захмҳои худро Левандовски малҳам мебахшад, вале чунон менамояд ки танҳо муваққатан дардро эҳсос намекунад. Ба ҳар ҳол ҷоизаи асосии инфиродӣ туби тилло мебошад. маззаи он куллан дигар аст. ҷомеаи футболӣ аз ҷоизаи The Best дида ба туби тилло одат карданд. дар маросими супурдани ҷоизаҳо ҳамчунин номзадони дигар соҳиби мақомҳои ифтихории худ гаштанд. аз ҷумла Эрик Ламела ҷоизаи пушкашро барои беҳтарин гол аз худ кард. ӯ дар дербии Лондони Шимолӣ бо усули Рабона тӯбро ба дарвозаи Арсенал ворид кард. дарвозабони беҳтарин Эдуард Менди аз Челси шуд. ӯ аз Нойер ва Донарума пеш гузашт. мураббии беҳтарини соли 2021 Томас Тухел интихоб шуд. беҳтарин бозингар байни бонувон футболбози Барса Алексия Путелес гардид. ҳайати рамзии сол ба таври зал тартиб дода шуд. дарвозабон Донарума, дифоъгарон Диашу Банучи Алаба, нимҳиматгарон Канте, Жоржино Де Брюйне ва ҳамлагарон Месси, Левандовски, Холланд, Роналдо. худи Месси ҳам интихоб шудани Левандовскиро ба ҳайси беҳтарин футболбози сол мушоҳида кард. чунон менамуд ки футболбози аргентинӣ барои Левандовски аз дилу ҷон хурсандӣ мекард. акнун шумо қазоват кунед ки ҷоизаи кадоме аз ин бозингарон арзуи аз рӯи адолат буду, аз кадомаш дуздӣ. ягон маросим бе Роналдо намегузарад. ба Криштиано ҷоизаи махсуси фифа барои рекорди ӯ дар ҳайати тимҳои миллӣ спурда шуд. маросими қуръакашии Лигаи Чемпионҳои Осиё баргузор шуд. аз Тоҷикистон дар мусобиқаи бонустарин сатҳи бошгоҳии қора чемпиони кишвар дастаи Истиқлол ширкат меварзад. соли гузашта дастаи мо сенсатсияи асосии Лигаи Чемпионҳо буд ки тавонист қаҳрамони чандкаратаи мусобиқа Ал-Ҳилолро дар гурӯҳ ду бор шикаст бидиҳад. тақдир Истиқлол ва қаҳрамони феълии мусобиқаро боз ба ҳам овард. дастаҳо дар гурӯҳи А якҷо бозӣ хоҳанд кард. ғайр аз Истиқлол ва Ал-Ҳилол дар гурӯҳ ҳамчунин дастаи Ал-Раян аз кишвари Қатар мебошад. мебахшед, дар ин даста Хамес Родригес боз мекунад. ӯ ҳарчанд аз Аврупо ҳам рафта бошад, дар Осиё гапҳои мегуфтанӣ зиёд дорад. ман шуморо тарсонданӣ нестам, аммо сармураббии ин даста Лоран Блан собиқ сармураббии дастаи ПСЖ мебошад. яъне мо дар гурӯҳ бо қаҳрамони чандкарата ва феълии Лигаи Чемпионҳо ва дастае ки дар ҳаяташ Хамесро дорад қарор дорем. дастаи чоруми ин гурӯҳ аз ҷуфти клубҳои Шарҷа ва Алзавра маълум мешавад. кори қаҳрамони Тоҷикистон душвор хоҳад буд. агар дар мавсими дебютии худ шояд бо нигоҳи паст ба клуби мо назар мекарданд, ин мавсим ҳама медонад ки мо ба чӣ кор қодир буда метавонем. Ал-Ҳилол ба қасди Ниқористонӣ бозӣ хоҳад кард. ин ягона хабар дар бораи Истиқлол дар чанд рӯзи охир нест. як бомбаи дигари хабариам ба ин даста рабт дорад. беҳтарин бозингари Тоҷикистон дар солҳои 2019 ва 2021 Алишер Ҷалилов ба дастаи агенкаи кишвари Узбекистон гузашт. дастаи номбурда ҷоизадори медалҳои биринҷии чемпионати Узбекистон мебошад.
умед дорем ки Алишер ҳам ба монанди Эҳсон мавқеи худро дар чемпионати кишвари ба мо ҳамсоя пайдо мекунад. Футболбози тими мунтахаби кишварамон бо дастаи ҳамсоя кишвар шартномаи 2 сола ба имзо расонд. Он ҳаяте ки Истиқлолро ба плей-офф Лигаи Чемпионҳо баровард, оҳиста-оҳиста пароканда шуд. Роҳбарияти Истиқлолро мебояд дар бозори трансферӣ кори хубе анҷом дод. Дар акси ҳол мо шармандаи ду дунё мешавем. Ба ҳар ҳол Истиқлол аллакай собит кард ки метавонад бо дастаҳои беҳтарини арабӣ дар биёбонҳои тафсонашон рақобати беҳтарин нишон диҳанд. Винисиус Жуниорро дар Англия интизоранд. Гап сари дастаҳои андак-мандак намеравад. худи Манчестер Сити таваҷҷӯҳи ҷиддӣ ба футболбози ҷавони бразилӣ дорад. тобистони гузашта Пеп Гвардиола шахсан бо намояндаҳои Вини дар тамос шуд. барои харидани ин футболбоз шаҳриҳо ҳамеша дар ҳолати омодабош қарор доранд. гуфта мешавад ки дастаи шаҳри Манчестер кӯшиши навбатии харидории ин бозингарро хоҳад кард. барои ин мақсадро пиёда кардан манчестериҳо то тобистон интизор хоҳанд шуд. биёед як андеша кунем. магар ҷои Винисиус хуб нест? дар каноре ки ӯ бозӣ мекунад дар Реал тақрибан рақиб надорад. он ҷо азар аст ки дигар аз майдонҳои бузург ӯро берун мешуморанд. бозии ҳамоҳанги футболбози бразилӣ бо Бензима пои дилхо дифоъгаро ба ларза медарорад. тандеми онҳо дар футболи муосир шояд беҳтарин бошад. дар Сити ҳам ҷои ӯ ҳамин канори майдон хоҳад буд. канори чап он ҷо бозингари ин мавқеъ Раҳим Стерлинг аст ки агар зарур шавад метавонад аз канори муқобил ҳам бозӣ кунад. ҳамчунин барои он мавқеъ метавонад Ҷек Грилиш ҳам мубориза барад. лекин бозингар ҳам ғайр аз ин канор метавонад дар мавқеъҳои дигара дар як сатҳи муайян бозӣ кунад. Премьер лигаи Англия албатта Ла Лига нест. Он аз дигар чемпионатҳо куллан бо шиддат ва суръати худ фарқ дорад. агар Вини бовар накунад, метавонад аз Вернер ва Хаверцу Зиеш ин чизҳоро пурсад. онҳо ба мавзӯи мазкур наздиктаранд. гап асоси он аст ки Винисиус ва Реал аз ҳамдигар розиянд. муносибати онҳо метавонад дуру дароз бошад. Сити дар ин секунҷа тарафи зиёдатӣ менамояд. шумо чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман фикрҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. ба ҳамин тамом باور دارم که ایجادکاری من با شما پیشنهاد میاد. لایک، کامنتار و در کانال ابناج نرو از یاد نبرید. با شما مثل هر وقت محمد گیروف. خیلی دوستان در پناه الله.